Бардаро подписчика YouTube канал Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ва каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен. Бардаро бахши як даха вақтона мегӯям видеоро нагзонда бо диққат тамошо кунем. Бардаро мисли вақта мо дар хизмат шумо қарор дорем мошинбозори ноҳияи Воседа Бардаро, яъне рӯ қарибӣ на қалъаи Ҳулбук Бардаро. Мошинои нархҳои дастрас бисёр омадагия Бардаро ба навор гирифтагӣ. Ирӯз навортар бисёртар мешавад. Видеоро бо диққат илтимос тамошо кунед, меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед. Кадоме меҳмон ҳастем, бидурем подписатсия кунед, зангулачаи канал давсе монед. Лайкҳо ва дастгирҳо Бардаро обязательно фаромӯш накунед. Бардаро масадқа метавонед шумо биёед айнаин бозоро, мақсад мошинои арзону кордору бекор ҳар хела медурем Бардаро. Метавонед шумо аинҷа харидорӣ кунед. Бардаро адрес шумо қариб пешаи қалъа мешавад, қалъаи Ҳулбук Бардаро. чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозии бурно графтеса, ин спонсори кори мо мешавад. Бардаро бидурен дастгирӣ кунед, кадоме чипта харидорӣ кардагӣ нестем, бидурен аҳёзи харидорӣ кунед. рӯзи 23 октябр Бардаро финали бозира мондагем, 100% финал мегзарад Бардаро. ҳаматонда омад, зинда ва сарбаланд бошен, ки ҷойда бошен набошен, обод бошен. Бардаро боз як хечбеки навбатии соз 96 97 сол Бардаро таъмировка ҳуҷҷат утил дора. Чанд қайнаи таъмировка ҳуҷҷатош? Ана 9 моҳ таъмировка дошта, ҳуҷҷат солнаш то охири сола гурӯштелои спортӣ дошта Бардаро. Бия багаж бинӣ мешавад ка? Биё ишкака. Марамат атсекои қафош Бардаро, қафош нозада, марамат ҳолати тараф, ана хулас ака мега чашкош варид нест, самбу ферам дошта Бардаро. аз як чашко шапка наминед буд. Чашко варид нест Бардаро. Марамат ҳолати тараф. Хай светч бад нест бриз шампанай Бардаро. Як ҳолат салон шабинем. Дарои салон Бардаро тигр салонай паталоки сиё доштай. Марамат ҳолати салон. Коробка механик Бардаро, мониторча. Биё капот пешои кака. Марамаз як ҳолат мотор шавине Бардаро, нарх дастаса бо айнақ гуфтагимон муомила дора, биёен ай пеш савдо кунед. Абиё мотор 1.6 простои Бардаро, ҳолати фартуки пеш, чашкои пеш варид нест. Нарх боша Бардаро 37000 сомон, боз муомила мешавад. Рақамо та бугу ака? 207 207 64 64 96 мара рақамо зер навдай занг зани алоқа дабрӯи. Бардаро боз як Opel седанчаи навбатӣ сол 96 96 сол дискачои размери 15 шапалоқ Бардаро, таъмировка ҳуҷҷатош чанд хай? Як сола таъмировка дошта, як сола ҳуҷҷат мошин ва ҳамин фақат камуди чипдай Бардаро, капоти пеш Бардаро, анами шпаклёвкош паридагиай. Марамат ҳолати тараф хаёз бо мебинед фукш задагӣ дора надора, мақсад видеоро нагзонед, бо диққат тамошо кунед. Мошинча берна шутана бампери пеш, бампери қафо, як капот краска. И бо ин мешава багажош? Биё ишко. Центр замок будай бо Бардаро. Марамат атсекои қафош некино зада Бардаро. Чашко варид нест. Марамат ҳолати тараф. Марамат навачаши тоза будай Бардаро, салонош паталокшам бад нест. Марамат ҳолати обшивко, коробка механик. Биё капо чойко. Марамат як ҳолати моторшам мебинем Бардаро. Абиё мотор 1.6 простои Бардаро, марамат ҳолати фартуки пеш задагӣ дошта, мақсад страшни бад нест Бардаро. Марамат ҳолати чашкои пешақай пеш вақт варид дагия кадагиан. Нарх боша Бардаро 33000 сомон, боз муомила мешавад. Биё рақамо та бугу ака? 200 4 71 марамат рақамо зер намудай занг зани алоқа дабрӯи. Бардаро Opel Astra G хечбекчаи беҳтарин. Сол чанда тага? Соз боша Бардаро 1999 сол тана шак краска талаб нест. ҳуҷҷатош чанд қай ака? То охири сола ҳуҷҷат утил доштай Бардаро, марамат як гидичан 4 балонш неки ягла хела. Нархи дастрас Бардаро, биёем устодтон қад баъд дили пур савдо кунем марамат. Як ҳолати багажам бинем. Неки танаш да гап нест, гарин режди хушрӯ. Атсекои қафошам нозада. Марамат ҳолати тараф. Дарои қафо электропакет, марамат ҳолати салон тоза, паталокшам тоза. Биё 4 дараш электрорегировка боковой.
чехолой мебельный хлыш комплектация мебельда кондиционердор бардо скана комплектация элеганзия бардаро машин дерна берна кор надора авио мотор 1.616 марамат ҳолати фартуки пеш бардаро чашкои пеш кондиционердор да нарх боша бардаро 49000 сомон боз муомила меша рақамо табугака 2 8 61 01 10 марама рақамо зер навда занза алоқа да бурои бардаро боз як зефирои навбати нархи дастрас бардаро нархш арзанда ва дастрас свет пеш будо кристал свет бардаро сол шанда сол 10000 ҳуҷҷат сол надора ка ҳуҷҷат сол наш буча ақалан утилизатсия дора надора на ҳуҷҷат на утил дошта бардаро неки нархш арзанда бардаро мошин ясн нинсон расход мекунем зато пулуш да арзанда ям бозори хмода ба камиш ами састанира чи нагам 55000 мегам как бо ин нархи ма мегуфтагира бо арзон мешава биёин савдо кунед айпескин камбудоша бартараф кунед бо қиматтар мешава нарх навош марамат ҳолати обшивко марамат ҳолати салон люкдор дай бо ду дар пеш электро регировка бакаой не айрабакш безеб шидаги коробка механик кондиционердор бардорам атсилами салонш расход дошта боша 1.5 бё капо чойко абё мотор як гашти қаврға бардаро марамат ҳолати фартуки пеш мошин газ еврачо доша нақш боша бардаро 47000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 985 98 93 96 марама рақамо зер навда занг зан алоқа да бурои ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Top Moshino ма ҳазор омад мегум барои дастгирӣ беҳтаридоги ба дастгирии шумо миқдори чиптои уже қариб тамом мешава бардаро масадқа чикор мекунед як донаи лайкро бизанед кадом меҳмон нестем бидорем подписатсия кунем бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозии бурднок рафтаест ки 3 ташои ҷоиза ва 100 таи дига конвертои пули миқдори чипто бениҳоят кам 2999 донаи обши чипто дар бозии мо главни шои ҷоизаи мо Mercedes Akai сечкамон мешава бардаро миқдори чипто кама я аксиячаи нав гуфтам бардаро саате кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекуна бардаро 10 донага чипташ ҳами шоҳ-ҷоизаро агар бурд кард болош да як iPhone 16 Pro Max ҳисоби додарактон қабул мекунем бардаро рақамҳои WhatsApp мо бениҳоят осон 556 320 нами рақамҳое ки дидестем бардаро 556 320 салом рекунед чекотон апартон шумо автоматик иштирокчии бозӣ мо мешед тезтарак бардаро дастгирии дига кунед рӯи хати чипторам дар Telegram канал Парфтагион бардаро насиб бошад 2999 дона ҳичие бардаро барое ки ҳами ҳафтада бояд мо старатсия кунем бозиро бигзаронем дар шоҳидии шумо ма ҳазор аҳмад я бор мегум барои дастгирии беҳтаритон ҳаматон да омад бурдборӣ хонем рафтем дар шинавори мошинбозорро тамошо мекунем бардаро Toyota Corolla Caravanш бардаро нархи дастрас хай мошин кам беш кордоз ҳамаша мефаҳмонам бардаро солш чанд ай 2005 сол таъмировка ҳуҷҷату шанқай 2 моҳи дига таъмировка ҳуҷҷат утил доштай бардаро варианти S-каш дай хулас мошин кам беш краскатай хайне крили пара задагӣ дора бардаро маълум ай дидестен крили пара задага чизе аст мақсад ҳамаша бугум бардаро хитон баъд илипор серано бемарам биёем бинем устодтон задагӣ баъд бига чӣ мешава хулас параш задагӣ дошта бардаро дари қафо электропакет марамат ҳолати салон без ключевой доступ 4 дарш электро блокировка дар комплектация зурб дай бардаро автомат дай монитори Android климат контрол бё капо чойка мошин як 6000 ба камиш расход дора неки нархш гарени арзон хмонда гарени қиматани нархо нек биё абё мотор 1.8 ҳолати фартуки мотор шояд намеш ба биёри шуғи на чанд сон шумо 58000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 918 27 28 91 марама рақамо зер навда занг зани дар тамос буред амал бардаро боз як сечкачаи навбатӣ сечкаи гарени тоза гарени бақаги бадай комплектация классика неки устуғони зур доштай бардаро рақамоша охирда мегум нархи дастрасай бардаро бо рақамоша мемонам охирда бо чақчақ кунед фақат шумо лайкора бизанем меҳнатора қадрдонӣ кунем барои шумо ина хесем омадем мошинбозори восе бардаро дидесен танаш шак краска талаб нестай ҳай криша пришош сухтагӣ нест танаш соз дрымберина кор надорам мошинда бардаро фақат шумо кузуфа тамошо кунед нигоҳ кунед бардаро тозагии кузуфа бинед дидесен то болтош ҳастай
чашкаш пачка мошин умуман варид надорам. Маромад ҳолати ин тараф як ҳолати салоншо мебинем. Дар қафо ручной салон латасалон потолокш тоза. Тайровка 50 фоиза дорам чанд хай? Панмо тайровка ҳуҷҷатош чанд хай? Панмои тайровка ҳуҷҷат доштай бардаро. Коробка механик ду дар пеш электро. Оз як ҳолати мордаша бинем бо роҳат кунем шумо. Биё капочак шо. И хали кузов худ монда бардаро рез кам мешава. Маромад ҳолати фартуки пеш нозада. Стойкои ланҷроно тоза бардаро чашко варид нест ҳама пломбои завод. Нақш боша бардаро 67000 сомон боз муомила мешава. Рақамои ака зер намодану занг зане ҳадман датанзела якова дастгоҳ фаромӯш накунед. Биё рақамота бугу тага. Чанд? 873 23 12 12 маромад рақамо зер намода занг зане дар алоқа бирем бардаро. Бардаро Toyota Prius нархи дастрас 80000 поён даже 80-85 90 не бардаро. Соли 11 2009 солай бардаро тайровка ҳуҷҷато шанқай 4 муҳҷат дора 4 муҳ тайровка нархи дастрас арзон. Видеоро нагзонда бо диққат тамошо мекунем бардаро. Вариантҳои гибрид мешаванд ё маромад ҳолати тараф хатанаш краска талаб нест. Маромад ҳолати қафош. Маромад ҳолати тараф. Дарои электропакет инҷоша качи кадаган аликантара ури кадаган чихолакоҳ шу потолоки аликантара. Подсветка дора мошин, ана подсветкаи хушру каjdага 4 дарш электро ду тарафа мултиру. Хай коробка ё вариатор мешавам бардаро климат контрол монитори Android доштай бардаро. Биё капочак шу. Масъалаи гибридҳош чӣ хеле ака? Созаи моторка ака ё коробкашон қа проблема намекунад бисёр гибридҳошону ABS-ош чӣ хеле ABS-ош? ҳолати фартуки пеш маромад ҳолати тараф. Ака мегам масъалаи гибридҳо хай ҳамаш навидесен 100% мегам. Нақш боша бардаро 79000 сомон боз муомила мешава. Рақамота бугу ака? 944 44 49 04 маромад рақамо зер намода занг зане дар тамос кунед WhatsApp андро алоқа дабирем. Бардаро боз як Toyota Axio навбатӣ бачаҳо бениҳоят хоҳиш мекунанд бисёр гарени бисёр талабгошанд ба хотире ки ай 100 боло ки ҳастанд комплектатсия люкселиш тозаст ба ҳамин хотир кам навор мегирем на марҳамат ята зур шаёфтем комплектатсия ҳама зур люксел бардод. Тайровка ҳуҷҷатҳош чанд хай ака? 5 мо тайровка 5 мо ҳуҷҷат дора. Марҳамат як чақ мезанем марҳамат ҳолати тараф фақат шумо лайкҳоро бизанем бардаро. Марҳамат ҳолати диско 4 диска балон як лай хила тана шиша марҳамат ҳолати тараф. Биё багаж шавӣ ку боз як ҳолати багаж мебинем бардаро мақсад задагӣ дора надора мақсад шуморо майраҳи дуру дороз сарсону саргардон нашед. Марҳамат атсекои қафо неки дар ҳақиқатан тоза буда хай ё японкан тоза мешаванд ки аксарият ба ҳар ҳол гуфтем я нишон мекунем шумо ҳам овора нашем бардаро. Мақсад чизе аст реал шумо гап мезанем бардаро марҳамат ҳолати тараф дарои қафо электропакет салон кожни салон неки комплектатсия зури зур дай бардаро 4 дар электро блокировка дар хай баъзеш мултирулдор мешавад баъзеш не бардаро коробка автомат климат контрол монитор калон. Биё капочҳои кака гӯши дар ҷави ку маромад ҳолати абиё мотор бо тимболи 1.8 зури зур маромад ҳолати фартуки пеш нозада газ евро 4 ам доштай. Нақш боша бардаро 94000 сомон боз муомила мешава. Рақамота буга ка 988 41 42 77 маромад рақамо зер намода занг зане алоқа дабирен лайкҳо дастгиҳо бардаро фаромӯш накунед.